салом алейкум бачаҳако ҳаматонда. шумо ҳозир қарор дорем дар канали ТВ Гултеппа. бародарони азиз, ман тасмим гирифтам имрӯз ки дар видеои имрӯза ба шумо тарзи YouTube скачат кардани видеоро нишон метавонам. Чунки бисёр бародаро ҳастанд ки мехоҳанд ки YouTube ягон кинои дилхоҳшона, ягон клип, ягон консерт, в общем ягон чизи маъқулшона мехоҳанд ки скачат кунанд, наметавонанд. Дар ҳамин бора азоб мекашанд. Чихе скачат карданша бисёр бародаро наметавонанд. Мо хоҳиш кардем ки ҳамира мода фаҳмонем ки чихе скачат кунем, YouTube чихе скачат кунем. Хай ман ҳамин рӯз мехоҳам ки шумо да фаҳмонам ки чихе скачат мекунанд YouTube видеора. Пеш видеора сар кардан бародаро, канали як бародара ба шумо тавсия метавонем ки беҳад канали хубай, канали беҳтарин роликҳо дорад, роликҳои исломӣ мондагиай. Бародаро даромадан дар канали ҳамин бародар 400 ТВ подписатсия кунен. И бародар мақсадш блогер шиданай, мақсадш обрӯ гирифтанай. Агар ай 5000 зиёд шид подписчикош, мега ки конкурс дорум. Хая дастгириш мекунем ҳама каса бародаро. Кани чихе мешава, конкурсш чӣ мешава? Бародаро чихеле ки ман шумода гуфтам, ҳозир ман таври YouTube скачат кардани видеоро ба шумо мефаҳмонам. Хуб, ба пеш бачаҳако ҳама каса рафтем. Медароем менюи телефон. Кадомет ки телефон да Play Market дорем бародаро, медароем Play Market. Намиҷа Play Market медароем. ҳам программаро аввал ай Play Market скачат мекунем бародаро. Ман у программаро да телефоном дорум, ба ҳамин хотир Play Market намедаром. Ина бинен ай ҳама поён YouTube ай, баъди YouTube WhatsApp ай, хай як видеозаписи дигаи, баъд меброя программае ки сирха бинен Vidmate. Анами программа барои скачат кардани видеои YouTube ай. Шумо метавонед ки ҳамин программаро ай Play Market аввал скачат кунед дар телефонтон. Баъд далше мерем, дромадем дрони ҳамин программа. Хуб бачаҳо, ина вақте дрони программа медрой, ай ҳама якуми YouTube ай ба WhatsApp, Facebook, Instagram ҳама чӣ рафтагиая мехе. Мо да ҳозир YouTube дар кораем, мо бояд ай YouTube ягон программа скачат кунем ҳамихе буд. Хуб, медароем YouTube. Ай ҳама якум YouTube зер мекунем. Баъд инеҷа ҳама ҳамин программаҳои YouTube ай бародаро бинен. Программаҳои YouTube ҳама чизе ҳастае дар YouTube. Хай мо да ай YouTube скачат карданмон дар корай. Бо мумкин ки чизое ки ман скачат мекунам, шумо ира намехоҳед. Шумо мехоҳед ки видеои даркори худтона скачат кунед. Ай ҳама боло нишон додагиай инами поиска, ку значоки поиска. Ҳаминҷода медроем. Хуб, вақте дромадем удалит. Чизе ки да уҷа буд, мо удалитш мекунем. Масалан, чизе ки хуб монда дар кора, ҳамонро мо бояд скачат кунем. Хай ман барои шумо да фаҳмо шидан ҳозир менависонам номи канали хизмат ТВ Гултеппа. Нависондам ТВ Гултеппа, поиск метиҳем. ТВ Гултеппа биромад. Инаиҷа ята видеои 3 минута барф дар Гултеппа.
خب بچه ها ما اینو می خواهیم سکچت کنیم اوزی شما ایرا سکچت نکنین ما شما دا معلومات دادستم شما هم میتونین که همونجا با جای ای همو ویدیو در کاری خطونه بنویسونین همشه خب بچه ها اینا برامدی جا بینین که значок خودش уже маргат кадистае значоки сирх ай тарафи поёни экранаи телефони шумо ҳаминам меҷиқем ҷа мебироя кадом формат шумода дар корай видео дагар хоҳе ки качестваш хуб боша мегири формати баландаш мегири памяти телефонта мебинида памяти телефонат кам боша формати баланд мегири памяти телефонат ки кам боша памяти пасша мегири бо формати пасша хайна мо дози мегирем кадом форматша бигирем напускай 128 мо мегирем барои тестар скачат чидан шози поёнда буромад скачат агар бояд чиз дигара фаҳмонутон бародаро ки неҷа омадаги ай ҳама боло ай тарафи чапи экранаи телефонтон номи ами видеоай барф дар гултепа агар хоҳен номи видеотонам хемонем места нахоҳен барои худтонда фаҳмошидан ки тестар видеотона биёвен удалил мекунем номша масалан ба ҷои барф дар гултепа мо менависонем замистон мистон чунки замистон будаи худаш хуб иҷа номи видеои мо алишид замистон буромад скачата мо ҷиқидем бародаро хуб мо ки скачата ҷиқида бошем аллакай видеои мо скачат шид бародаро ай ҳама боло буромад замистон хай бинина тамом аллакай видеои мо скачат шид мо метавонем ки бироем ай программа пол меход барои боварӣ кардан ки ами программаи мо туғри ай видео скачат кардан мешава намешава як бор проверка мекунем медароем галерея памяти телефон хуб бародаро уже скачат шидай дигар ҳоҷати нестае ки мо нишон битием далши вай видеора хай дуруи программаи телефони маам бурай чизои шахсияй ҳамин хе бародаро шумо метавонед ки бидароен аз ютуб видеои дилхоҳтона скачат кунен хай ягон чино фаҳмошид агар бо ягон программа дар комментария нависонен бо мо чизае дастмон омадагира мефаҳмонемтон боқӣ дар паноҳи худованд бошен бо мо бошен дар ҳамин канали мо подписатсия кунен комментарияда кадомед ки намефаҳмен ягон чиз нофаҳмоай нависонен мо ай дастмон омадагӣ мефаҳмонем бо